ассалому алайкум бинандагони азизу арҷманд. нахустнамоиши барномаи театр ва тивиро пешкаши шумо мегардонем. аслан театр яке аз санъатҳои қадима маҳсуб меёбад. муҳаққиқон дар он назаранд ки пайдоиши театр дар асрҳои 4-5 пеш аз милод ба миён омадааст. заминаи тавлиди театрҳои қадимаи юнон ва драма иҷрои ҳар гуна бозиҳои рамзӣ дар ҷашнҳо ба муносибати худо Диониса ба миён меомад ва инро онҳо намоиш медоданд. оид ба таърихи ташаккул ва инкишофи театри Тоҷикистон, муҳаққиқ ва театршинос Низом Нурҷонов андешаронӣ намуда онро ба давраҳои зерин ҷудо кардааст. пайдоиши театри шӯравии тоҷик аз соли 1919 то соли 1929, ташаккули театри каспӣ, рафъи мушкилот ва инкишофи баъдина аз соли 1934 то соли 1936, бо роҳи реализм социалистӣ соли 1937 ва соли 1941, солҳои ҷанги бузурги ватанӣ соли 1941 ва соли 1945, давраи баъди ҷангӣ, солҳои бунёдкорӣ 1960 ва 1970, давраи босозӣ соли 1970 ва соли 1990 ва замони истиқлол бошад аз соли 1991 то ба ин ҷониб. феълан айни ҳол дар Тоҷикистон 16 театри касбӣ ва 26 театри халқӣ кору фаъолият мекунад ки яке аз онҳо театри масакаи мусиқӣ ба номи Камоли Хуҷандӣ дар шаҳри Хуҷанд мебошад. соли таъсисёбии театри Камоли Хуҷандӣ 1 январи соли 1934 мебошад ки дар аввал номи театри Камоли Хуҷандӣ ба номи Александр Пушкин буд. чун дар қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи театр ва фаъолияти театрӣ омадааст, сиёсати давлатӣ дар соҳаи театр ва фаъолияти театрӣ қисми таркибии сиёсати фарҳангии давлат буда ба эътирофи нақши нодири театр чун унсури ҷудонашавандаи фарҳанг, воситаи нигаҳдории худогоҳии миллӣ ва забонҳои халқҳо, яке аз муассисаҳои иҷтимоӣ ки барои инкишофи ҷомеа аҳамияти калон дорад, асос меёбад. маҳз аз ин сабаб ҳадаф аз ташкил намудани барномаи маърифатии театр ва тв ин аввало ҷалби ҷавонон ба театр ва воқиф намудани мардум аз сиру асъор ва навгониҳо дар театри Тоҷикистон мебошад. инчунин театр ки аслан дар он ҷо асарҳои беҳтарин ба намоиш гузошта мешаванд, барои барномаи телевизионӣ ҳам хело муфид ва саривақтӣ мебошад. тамошобинони азизу арҷманд, чуноне ки шумо дида истодед, мо айни ҳол дар радиои ҷавонӣ қарор дорем ва нахуст нашри барномаи театр ва твро дар ин ҷо мо бо яке аз ҳунарпешаҳои театри тоҷик Апай Сураё оғоз мекунем ва нахуст нашри барномаи мо ин ҳам бошад оиди худи маънои театр, умуман оиди падидаи театр ва дар бораи як намоишномаи ҷолиби Хазони Тагипой суҳбат мекунем. ва Апай Сураё, шуморо мо хушомадед мегӯем. дар оғоз мехостам баҳри шумо якчанд саволҳоро пешкаш карда бошам. ин ҳам бошад, саволи нахустини мо ин аст ки фаъолияти шумо дар театр аз кай оғоз шудааст? нахустин қадамҳои аввалини худро дар театри бузург аз соли 1985 намоишномаи арӯси шаҳрӣ таҳиягар шодравон устоди ман Ислом Саломов буд. аз ҳамон солҳо оғоз ёфта буд. хеле хуб. ва дар айни замон шумо аз рӯи кадом намоишнома кор карди содетон? айни замон дар намоишномаи Хазони Тагипо муаллифи ин намоишнома шодравон устоди саҳна ҳунарманди мардумии ҷумҳурии Тоҷикистон Фотима Ғуломова мебошад. хеле хуб. ва саволи дигар чунин аст ки ҳамин ба фикри шумо ҳадаф аз баргузории намоишномаи Хазони Тагипой дар чи аст? ҳадаф дар он аст ки ҳаёти талхи зиндагиро ба тамошобин бурда расонад. Бачаш сери дилам чуби. Бачаш сери дилам чуби. Чӣ гуфтӣ? Ту бола. Бале,
فرزند خورشید است. خورشیدی من. تو مرا تنها بگذارید. خواهش میکنم روید. забони гӯё гуфта метавонам ки таҳиягар дар интихоби ин намоишномаи хазони тагипо хато накард ва ин асар чӣ хеле ки мегӯям аз дарди худи муаллиф навишта шуда буд ва чӣ хеле ки мегӯям дар саҳна ҳам муаллиф аст, ҳам таҳиягар аст ва ҳам ҳунарманд аст. муаллиф вақте ки менависад, таҳиягар онро ба саҳна мегузорад аз диди худ ва танҳо ҳунарманд метавонад он дарде ки дар ҳамон намоишнома, дар ҳамон пьеса навишта шудааст, ба тамошобин пешкаш кунад. хеле хуб. яъне шумо дар ана ҳамин намоишнома дар нақши асосӣ будед? бале, нақши сарвиноз. бале. ки метавонист туро маҷбур кунад? ки гӯё ки намедонӣ ту фарзанди яку ягона гуфта бибиҷонаму модарҷонам ба ман анҳами шаҳлоро зӯран гирифта додам. шаҳлоро бахтиёр дӯст медорам. наход ки ман болои сари бародарам пой монам. илтимос сарвиноз, агар маро набахшӣ, ман худамро мекушам. ту офтоби дурахшони ман ҳастӣ. ман аз ишқи ту девона мешавам. гумша! як бор девона шудӣ, бас! сарвиноз, ту дудидагони ман амони бахшӣ! خورشید نخواد این گپ راست باشه. خورشید چون ما را به تو مجبوری؟ بس! سرمینه نخواد این گپ راست باشه. سربیناز خورشید خود بیسن شهلا را دست نمیداش، اما شهلا به این نحسی کسافت نفس کشیده نمیتواند. این طور باشد چرا با بدبخت شدنی شهلا را داده؟ بیبی جان چرا؟ شهلای بیچاره. анакнун мегуфтед ки вақте ки шумо дар ин намоишнома нақши асосиро бозидед, аллакай аз ҳар пастию баландиҳои он, ман аллакай фикр мекунам ин намоишномаро чанд бор гузошта ҳам будед, ҳамин? бале, 15 бор. хеле хуб. ва анакнун мегуфтед ки оё ана ҳамин намоишномаро бо аҳли ҳунар метавонед дар берун аз кишвар, яъне дар хориҷа ба намоиш гузошта бошед? ба фикри шумо? албатта, чаро не. ман гуфта метавонам ки маҳз ҳамин намоишномаи хазони тагипоро ва дар амал гуфта метавонам ки моҳи сентябр дар федератсияи Русия, дар Беларусия, шаҳри Брест анамин намоишномаи хазони тагипо дар фестивали умумии ҷаҳонӣ иштирок хоҳад кард. хеле хуб. яъне ин ҳам дастоварди худи намоишнома ва ҳам кӯшишу заҳматҳои ҳунарпешона. албатта. хеле хуб. ва саволи дигар ин аст, анамин ба фикри шумо мегуфтед ки
чӣ водор месозад, Хуб. чӣ водор месозад ё чӣ амин умуман ҳаракат медиҳад ё як нерӯ мебахшад ки масалан тамошобинони театр зиёд шавад ба фикри шумо? ба фикри ман чӣ хеле ки ҳамагон ҳамчун шумо ҳамчун ман медонем ҳозир мардум бештар завқ ба жанри масақа яъне ки ба жанри масақа рӯй овардааст аз проблемаҳои зиндагӣ камтар дур шуда ба театр водор шаванду мас чӣ хеле ки мегӯям як аз фикру хаёли берун аз зиндагии худ ба театр омада камтар роҳат барам. мегуфтед ки нақшаҳои ояндаи шумо дар фаъолияти театри ҳамчун ҳунарпеша чӣ аст? саволи бениҳоят аҷоиб ва ҷолиб. нақшаҳои ояндаи ман дар театр ҳамчун ҳунарпеша ман мехоҳам нақшаҳои бузургро ба саҳна оварам. он нақшаҳое ки дар кунҷи дили шахсан худам ҳаст мехоҳам ҳамчун ҳунарманд бештар боз ҳам ба тамошобин наздик шавам. боз ҳам мехоҳам ҳам дардамро гӯям, ҳам бо тамошобин ба гуфти халқӣ чота хандам ва умуман мехоҳам бештар рағбате бо тамошобин гум накарданро ҳаминро мехоҳам. ташаккури зиёд. ва тамошобинони азиз, чуноне ки меҳмони барномаи мо ҳунарпешаи театри тоҷик Апай Сурайё инҷо оиди намоишномаи Хазони Тагипой ва оиди якчанд саволҳое ки чуноне ки шумо воқиф гаштед пешниҳод кардем, ҷавобҳои дар ҳақиқатан дақиқ ва ҷолибро ҳам гуфтанд ва биёед бо ҳам анакнун мешунавем ки Апай Сурайё ба тамошобинони театр ба тамошобинони мо дар охир чӣ гуфтаниҳо доред? مادرم در بستری مرگ بود و من انتظار فرزند. انتظار فرزند؟ چی؟ فرزند؟ بلکه نخواد که این راست باشد. پدری فرزند من وقتی که مادرم جا میداد من در قشلاق نبید فرزند تولد میکردم. حبیبی جان من مادری بیچاری بینوایم گرانده نتوانستم غیر از اون به چشم مردم چه خیلی نگاه میکردن. بیبی جان اوه مادر جان барои тамошобини азиз мехоҳам гӯям ки бештар рӯй ба театр оваред, зеро ки театр ин оинаи зиндагӣ, оинаи зиндагии ҳар як мову шумо ва чӣ хеле ки ҳозир ҳамагон медонад тавассути интернет, тавассути ютуб бисёр намоишномаҳо, бисёр филмҳо гузошта мешавад. ин ҳам нааст, локин вақте ки тамошобин ба театр мебиёеду чашм ба чашм, нигоҳ ба нигоҳ, ҳис ба ҳис, ҳам ҳунармандро ҳис мекунад ва ҳунарманд тамошобинро ҳис мекунад, ин тамоман як олами дигар аст ва ман мехоҳам ки тамошобини имрӯзаи мо бештар ба театр биёям. ташаккури зиёд. ва чуноне ки бону Апай Сурайё қайд карданд, дар ҳақиқат масалан иттилоотро ягон навгониро бо ҳар тараф, яъне алтернатив, ҳам тавассути интернет, ҳам тавассути дигар барномаҳо пешкаш кардан мумкин аст, аммо чуноне ки гуфтанд театр ин оинаи зиндагӣ аст, оинаи ҳаёт аст ва шахс агар дар худи театр, яъне ҳузури он дар назди анамо ҳунарпешаҳо бошад, ин аллакай як эҳсоси дигар аст. Ман чунин фикр мекунам. Дуруст мегӯед. ва ташаккур барои иштирокатон, ташаккур барои чунин ҷавобҳои хуб, чунин пешниҳодҳои хуб ва боқӣ сарбаланд бошед. бинандагони азиз, барномаи мо дар ҳамин ҷо, яъне мусоҳибаи мо дар ҳамин ҷо ба поён мерасад.
бинандагони азизу арҷманд, ин буд поёни барномаи аввалини театр ва тв. чуноне ки мову шумо огаҳ шудем, ҳар як кас аз уҳдаи ин кор ба хубӣ баромада наметавонад. бо як ҳунарпеша ҳунари хуб дошта бошад, истеъдоди баланд ва як ҳисси ҷолиб, як ҳисси қавӣ ба театр дошта бошад. шахсе ки ё ҳунарпеше ки дар худ ана ҳамин гуна истеъдодро надорад, ӯ наметавонад ба саҳна барояд. ва чуноне ки огаҳ шудед, яке аз намоишномаҳое ки инҷо кормандони театри давлатии масрахиви мусиқавӣ ба номи Камоли Хуҷандӣ бо ном Хазони таги пой гузошта буданд, яке аз беҳтарин намоишномаҳо ба ҳисоб меравад. ва чуноне ки шумо огаҳ шудед, ҳамаи ҳунармандони он, ҳунарпешаҳои он тавонистанд бо хубӣ нақши худро бозида бошанд. бинандагони азиз, ин буд поёни нашри барномаи театр ва тв. то нашрҳои оянд хайр, сеҳатманду хонаобод бошед.